салом дӯстон, ман имрӯз баҳри шумо тестеро омода кардам, ки нисбати шахсият шумо маълумот медиҳад. Тест асос чизе дар зеҳишуури мо ҳаст, бештар ба он равона шудааст. Баъзан чизҳое ҳаст, ки дар зеҳишуури мо хобидааст. Тавассути тест нисбати характери худ маълумот мегиред. ба шумо раст пешниҳод мешавад, ки зиёд фикр накарда фикратонро интихоб кунед. Хуб рафтед. баробари нигоҳ кардан аввал шуда чиро дидед? агар шумо аввал шуда чуҷаро дидед, маънои онро дорад, ки ба қисматҳои майдачӯдаи кор дарав аҳамият медиҳед ва бениҳоят мушоҳидакор ҳастед. Инчунин лавозимоти техникӣ барои шумо писанд аст. агар шумо чеҳраи зан бо лабони сурхро дидед, пас маънои онро дорад, ки шумо диққататонро ба як кор дуру дароз равона карданатон ниҳоят мушкил аст. шумоён шахси эҷодкор ва такрор ба такрор кореро карданро дӯст медоред. ва дар охир нафарони сеюм касе ки чеҳраи мардро дид, ин маънои онро дорад, ки шумо гений ҳастед, яъне нафарони гений расмро фикран баръакс гардонда бад мебинанд ва ин корро на ҳама метавонанд. хуб дӯстон, фикрҳои худро дар коммент нависед. шумо аввал шуда чиро дидед ва дастгириро фаромӯш намекунед.